ادامه بخش چهره‌های ماندگار. ابوعلی ابن سینا. ابوعلی ابن سینا متفکری ابدزنده. давраи сомониён собит месозад ки симоҳои бузурги фарҳангиву илмӣ тасодуфан ба арсаи таърих намеоянд, балки муҳити созгор ва мусоид аз байни садҳо олимону шоирон, хунёгарон ва аҳли зиё беҳтарин ва боистеъдодтарини онҳоро шӯҳратманд мегардонад. ибни сино низ аз устодони донишманди давраи сомониён дарс омӯхта, минбаъд ба зеҳни фавқулодат ва заҳматҳои фаровони илмию эҷодияш осори гаронбаҳотарини тиббию фалсафиро ба ёдгор гузошт. яке аз хусусиятҳои муҳими давраи давлатдории сомониён таваҷҷӯҳ ба ривоҷи илму фарҳанг буд. мо метавонем ин давраро ба як хазинаи нодире монанд кунем ки беҳтарин ва арзишмандтарин дуру гавҳарҳои маърифатро ҷамъ оварда барои такомули ақлу хиради башарият истифода намудааст. ҷиҳати дигари афзалиятноки давлатдории сомониён ин пазируфтани дастовардҳои илму фарҳанги ҷаҳонӣ буда шиори донишан дар дил чароғи равшан аст, кулли фарзонагон ва аҳли илму фарҳангро раҳнамоӣ мекард. маҳз чунин фазои озод боис шуд ки фалсафаи юнон бо андешаҳои фалсафии мактабҳои шарқи миёна ва наздик дастраси донишмандони қаламрави сомониён гардад ва дар заминаи озодфикрии шӯъбия фалсафаи арастуро ба пояи баланд бардорад. рӯзгор ва осори ибни сино намунаи барҷастаи хизмати бедареғ ва фидокорона ба инсоният аст. ӯ дар тамоми марҳалаҳои зиндагии худ хоҳ дар маснади вазорат бошаду хоҳ дар ҷоддаи таълиму таълиф ва хоҳ дар ҷараёни табобат ба ҳадафҳои олии инсонӣ ва ҳақиқати илмӣ содиқ монд. ибни сино ба воситаи асарҳои фалсафии худ ҷаҳони андешаи асри миёнагиро фарох ва зиндатар гардонд. роҳи расидан ба ҳақиқат ва кашфи асрори вуҷудро сармашқи таҳқиқи худ қарор дод. сино дар тӯли умри кӯтоҳи 57-солааш тавонист осори безаволу гаронбаҳое офарад ки садҳо сол мавриди ниёзи ҳамарӯзаи олимону табибон қарор бигиранд. ман алқонунро дар назар дорам ки дар қатори осори буқрот, ҷолинус ва арасту дар мактабҳои олии аврупо ҳамчун китоби дарсӣ омӯхта мешуд. ин асари беназир воқеан ҳам ифтихори тибби ҷаҳонӣ буда, аз замони мавриди истифода қарор гирифтанаш то ба имрӯз шояд ба миқдори бешумори беморон умри дубора ато кардааст ва хоҳад кард. асарҳои фалсафии ӯ махсусан донишнома, китобу шифо, китобу наҷот, ишорот ва танбеҳот, мабда ва маод ба рушди фалсафаи халқҳои шарқи исломӣ ва ғарб таъсири амиқ расонида, бархилофи таассуб ва иртиҷоъ ақидаҳои дунявӣ ва озодфикронаи илмро интишор додаанд. шахсияти ибни сино намунаи барҷастаи иродаи қавӣ, рӯҳи тавоно, ҷасорати камназир дар муқобили ҳама гуна мушкилиҳои зиндагӣ мебошад. ҳарчанд ӯ дар интиҳои давлатдории подшоҳони сомонӣ ба дунё омада, ҷавонияш дар айёми таназзули он гузаштааст, вале тавонист мероси бузурги илмию фарҳангии он давраро аз бар намуда оқилонаву эҷодкорона инкишоф диҳад. рӯзгори номусоиди баъдина, таъқиботи ҳамешагии султон маҳмуди ғазнавӣ ва гумоштагони ӯ ибни синоро пайваста ба фирор водор месохт, вале бо вуҷуди нооромиҳои доимии зиндагӣ, маҳбусию гирифторӣ ва мушкилоту маҳрумиятҳои дигар, ҳатто нобуд шудани дастнависи китобҳои нав таълиф кардааш, ӯ аз таълифу эҷод даст накашида, мехост барои ояндагон осори гаронбаҳои илмӣ ба мерос гузорад. чунон ки муҳаққиқони фалсафаи ӯ қайд карданд, дар таълимоти ибни сино оид ба ҳастӣ дар баробари воҷибулвуҷуд, яъне офаридгор, абадияти модда низ эътироф мешавад. бинобар ин масъалаи муҳими дигар дар фалсафаи ибни сино ки метавон онро меҳвари аслии ҳастишиносӣ ва низоми ҷаҳонии фалсафии вай ба шумор овард, фарқ миёни ҳастӣ ва моҳият аст. дар ҳар маврид ибни сино сабаби ҳодисаҳои олами табиӣ ва инсониро ҷустуҷӯ карда, ба ҳар масъала аз мавқеи мантиқ ва ақли солим бархурд менамояд. ҳодисаҳои коинот ва олами заминиро дар вобастагӣ таҳқиқ месозад.
ибн сино на танҳо олими тавоно, шоири мутафаккир, табиби ҳозиқ, балки сиёсатмадори барҷаста ва муҳаққиқи бузурги ахлоқ низ будааст.